Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз навор кардам 3 январи соли 2025. Имрӯз сета мошина бардоро навор кардем, рафта аз наздик, яъне камера кардем аз назди бозори Меҳргон як хонаи дигар ҳасте. Хулас навор нори хуб мешава. Ба ҳазур бошен, касе ки ҳамин каналда нав омагай, ҳатман подписатсия кунем бардоро. Навори зиндара имрӯз ма баъри шумо пешкаш мекунам. Бетараф набошен, барои реклама метавонед ки ба мо муроҷиат кунем бардоро. Салом ва дуруди ман баҳри шумо дӯстони азиз. Агар ки шумо хона дорен, ёки мошин, ёки замин, ёки квартираи фурӯшӣ, марҳамат, рақамҳои ватсаби мо ба мо занг бизанен. Дар навораҳои оянда, яъне ки дар видеои дигарӣ хона ёки мошин ёки замини шуморо реклама мекунам дӯстон. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. Ба эълони якуми имрӯзамон мегзарем дӯстон. Баъри шумо рафтем, видео кардем ва пешкаш шумо намедем бардоро. Хона дар шаҳри Душанбе, дар пеши бозори Меҳргон, не тарафода бардо чихе ки деснехтон. Дар пеши бозори Меҳргон, кӯчаи Суҳроб мегӯяд дӯстони азиз. Масҷиди Ванҷиҳо аниқтараш. Бардоро хонаи заминияй, яъне ки дар сентри шаҳр айда бардоро хона. Чихе ки ба чашми сарахтон дидестен дӯстон, 18 сотиқ замин дорад. 18 сотиқ замин дорад бардоро, 6 дар хонае. 6 дар хона акамон нархи хонара $120,000. Чор тарафш маҳкам кардагӣ, оби гарм, оби ханак, мақсад ҳама чизи чораш ҳаста бардоро. 6 комнатаагай, 18 сотиқ заминай боз. Ба пули сомонӣ бигирем агар нархи ҳамин хонара дӯстони азиз, 1,200,000 сомонӣ. Агар ки ба доллар бошад, $120,000 мақсад метен ҳамин хонара мегирен. Бардоро хонара хитон бибинен, баҳо битен. Навор дарози бадбад камтарак давондам ки вақти шуморо ҳам нагирам. Наворҳо бисёр ҳатман тамошо кунед. Агар ки шумо ҳам дошта бошед, бихоҳед ки мо рафта камераш кунем бардоро, марҳамат, рақами ватсапамон дем, муроҷиат кунем, мерем хонаотон насиб боша аз наздик камера мекунем. Бардоро рақамҳои акамон 002 20 66 49 ватсап дора, метавонед ки шумо занг бизанед. 900 22 33 90 ватсап дора. Мактаб, садик, балниса, бозорча, магазин, аптека ҳамаш ҳаста. Обу свет. Ино об ва свет ино камбудӣ несте. Барое ки бардоро да назди бозори Меҳргон, чихе ки ман медонам свет намебарад. Айни ҳол да шаҳр барф бурдегай. Нахе рафтем баъри шумо даханики видео кардем бардоро. комнатаҳоро хитон тамошо кунед шер бачаҳо. Видео аз сабабе ки беҳади ба дароз буд, камтарак дондам ки вақти шумоram нагирам. Масъалаи документош созай, ягон крам мақсад фикри документша накунед. Конкретни харидор боша мега акамон биёя аз наздик боз як мартиба агар хонара бибина, боз насиб боша аз номи канали мо ҳатман муомила карда мешавад. Демелум мегзарем дӯстон. Ассалому алайкум бародарҷони азиз. Mercedes CLS соли 2008, объеми 3.5, коробка автомат, бензини холӣ, мошини германский тоза, қонуну қоидааш қатъӣ, 4 баллон нав, мотор, коробка ходовой, пони сатвойза, ҳуҷҷат утилизатсия я умра дорад дӯстони азиз. хоб расходаш дар 100 километр 11 литр мехӯрад бачаҳо азиз. ина маромад мордои фасон тамошо кунед. Просто мошинча зури бад ғалтид акада срочно сум дар корай арзонаш монги савдо шуд дӯстони азиз. қисмати дарунша пол нишонтон метам тамошо кунед. маъқул боша номерош дар экрани шумо занг занед бигирен. ҳозир дар корвон ҳастем бародари азиз. пеши 7 ахтар даем дӯстони азиз. хоб тамошо кунед. ин мошин чанд қа пробег дошта ка?
222,000 километр пробег бача азиз. Ина ми машин. Ина салон, кожа тоза хушу. 222,000 километр пробег. Системаи музыка зур, қонуни қоидаш қати. Хоб инҷа тамошо кунем. Машина фикр мекунам машина қамаша бача азиз. Фақат харидори конкретни. Адресаро полни гуфтесам. Пеши Ҳафтахтар, поёни Корвон. CLS 2008 сол германский. Ягон умуман сарапина хироштагӣ, варид, пусидагӣ, задагӣ тамоман надор бошад азиз. Фақат ами конкретни харидорот занг биза, ака қати маслиҳат ки аз уми ами канали мо Саудо ТВ занг бизанен. Худо хоҳад бо ягон сум муомилаи состон мекунам бародар азиз. Ина Mercedes CLS 2008 сол. Фақат лайко қати поддержка мекунем, дӯстон медонед? Лайко қати поддержка. Ина. Мошинхари аниқ бошин агар акада занг бизанен бихаренаш. Ма шумода ҳозир багажа нишон метам, баъд моторша бинен як. Ина. زنگ میزنیم فقط خیدرو میکنم. اکام موتور رو بکنین. مشکم خیر. این اکای کنین. این همی دوستان از این هم ماشین. فقط خیدروی کانکریت نی زنگ زنین. 3.5 موتورش коробка автоматика توزا. خب در همین تگ کامنتر نایستیم برادر زمین ماشین ارزنده با همین نرخ هسته که نیسته. چند سوم اکا نرخش؟ 120,000 سوم بو مومیله داره ارزان میشوه؟ علیش میشوه؟ علیش میکنه یگون ماشین قطع یگون خونه قطعی نداره برایند. فقط سومی زنده بچه عزیز اینم برای من. سوم در کره. باقی در امان خدا زنده و سربلند باشن. یا لایک قطعی پدرش میکنیم. سیم اعلان میگذاریم بردارو. سیم اعلان بهاد اعلان خوبه ماشین یعنی که نرخ نواش بهاد ارزان خیلی نرخ تا بردار ما فکر میکنیم که نکسی دیگه نمیه با این سین سولش دای با نکسی سولش 1996 در نوع 5 خرید رو اینی حال 8,500 سومانی میگه коробка механика газ бензин кор мекуна чихе дестен бародаро се дараш кор мекуна яъне ки се дараш уй меша як тагаш уй намешава ана газ бензин рақамо якамон 921 ба плюс 7 921 980 74 70 ин номерои русиш ҳастад мотор коробка ходовой ҳамаш 100%. ҳуҷҷатош не ки буд чи дега техосмотр дора утилизатсия надора 8500 сом дай нарх наво ростига айни ҳол мақсад мошин намеои неҷада суратошам ба мо равон кардан акамон касе ки конкретни харидорай усто биги биё мақсад ки ҷоиш мақсад дар дора бардоро бо қатиш аз наздик муомила кинен барзаме ки 8,500 мондаги акамон бо муомила карда мешавад ростига конкретни харидор марҳамат кина як аз наздик бире мошина бибинен мошина айни ҳол дар ноҳияи 5 4 миллион мегзарем шер бачо элон 4 миллион квартира нашоти дайбо нексие ки пешкаштон кардам мардоро ягон грамм бетараф набошен мошини хуб рафта бигирен карочи квартира дар хуҷанд ду комната дора нигоҳ 54 метри квадрати дар 8 микрорайон хона фулай яъне ки полни хос состояниш ҳолати хона бад нестай нархиш 250,000 сомонӣ нархи хона 250,000 сомонӣ бардоро рақамон 127 24 11 01 ватсап дора срочно фурӯхта мешавад дар наздикиш мактабам ҳастай мақсад бозорам ҳастай мағоза садик ҳамаш ҳаст не ки бардоро и хона цокилни этажай яъне ки хонаи подвал не ман намедонам барои чи мардум ай хонаи цокилӣ мегирезад 5 миллион мегзарем дӯстон элон 5 миллион як тайгар квартира дар хуҷанд иш 8 микрорайон як комнатагай и хонам пирра сохтагия бардоро як комнатага натарсен и хона цокилӣ нестай нархи и хона аз у хона бо 5,000 дига фарқ мекунад
245,000 сомонӣ бардору хона дар Хуҷанд. Хеле нархи навода дига намеои. 45 метри квадратӣ дар шашм ошиёна айни ҳол қарор дорад хона. Рақамон 927 76 95 05. Неки белифтай. Камтарак агар одами калонсол боша пош дард мекунад бро мафромаданда хона дар шашм ошиёна ҳай бардору. Квартираи барҳаво омода барои зиндагӣ кардан. Мактабҳои русия ҳам ҳастанд, тоҷикӣ ҳам ҳастанд. Ба номи бо лаёқат дар наздикиш магазинам аст, мағоза карочи. Шашм эълон мегзарем дӯстон. Эълони шашмон як тайгар квартира дар Душанбе. Аниқтараш дар назди Гипразем, Навбаҳор. Ира уже хитон медонен чандин боро иҷора шунавидагин. Ана хона 2 ҳуҷраи 70 метри квадратӣ астай. Дар сеюм ошиёнаҳай лифташ кор мекунад бардоро. Лифташ кор мекунад. Нархи хонаро акамон айни ҳол 630,000 сомонӣ мегӯяд. Боз ҳатман муомила. Рақамҳои акамон тиселаш ва ҳам дастӣ ва ҳам ватсапаш 939 10 67 46 метавонед ки шумо акада занг бизанед. Ремонти хона таъмиршуда. Чотка отопление нестене ки. Отопление надора. Квартира ба ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар тариқи телефон. ҳатман акамон мега занг бизана. Чӣ чизи чора ки ҳамин хона дидем ба тамоми чизи чораш. 7 миллион мегзарем дӯстон. Эълони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Балҷивон. Деҳаи Олучадара бинан беҳад номаш номи хубаи хона нормали 5 ҳуҷра дора боз. Плюс и бародаро 40 сотиқи дигар замин дора. Рости гап и хонаро мегирива ҳама мақсад бародарода мерасада сотиқи хона беҳад калонай. Агар 5 бародар бошен сотиқиш калон мераса метавонед ки майда даму ҳавли бародаро хитон аделни хона кунед. Якҷоягида нархи хона 250,000, рақамҳо 777 16 45 40 ба плюс 990. И рақамҳои дастиш ба фикрам ки мегафонай. Таъмиршуда, канализатсия хай надора, хитон медонед и барои ки хонаи заминӣ. 500 навниҳол дора бо. Яъне ки мевадиҳандаан ҳатто. Марҳамат кинед бардоро. 8 эълон мегзарем инак. Эълони 8-мон як тайга аст раифай. Як тайга хиҷбек ки ҳами дар охири навору маҳкам мода равон карда гуфт фақат саросима наша ҳамирам да ютуб партош. Ина аст раиф баъри шумо шербачо. Солаш 1996 дар ноҳияи Варзоб Такоб меган, яъне ки ҳамон тарафодай. Аби моторш оддӣ, яъне ки 1.6 простой. Коробка механика шербачо. Нархш бисёр бад мақсад гарони баҳо ҳам нест. Не ки нигоҳ кунем бардор 1 соли дига плюс и бози 2025 то 2026 ҳуҷҷат дора. 19500 сомон. Рақамо 008 08 06 64 WhatsApp ва ҳам дастӣ. Метавонед ки акада занг бизанед. 1 соли рона ҳуҷҷат, 1.6 модул, чашкаи қафо, яъне ки як тиш варид кардагиай. Як таги дигаша варид кардан дар корай. Анами қама бардоро мошин мақсад ки нақс дора. Конкретни харидоро марҳамат кинем мега. Дӯстон разем ба анҷоми барнома. Бетараф набошен, касе ки ҳамин канална нав омаге як донаи лайкчара фаромӯш намекунем. Ҳатман дар канал об нашен. Барои реклама, барои ҳамин гуна мақсад навор кардан метавонед ба рақамҳои мо муроҷиат кунед. Рафта насиб боша хона, мошин, замин чизе ки ҳаст аз наздик рекламаш мекунем шербачо. То наворҳои оянда хидмати ёру мададгортон боша. Паноҳтон ба худо дӯстони азиз.